Короче, гушкинаем банда хмонов зирашта путевка тарафи Тоҷикистон дадаган. Барои ҳамин рӯз берем дар душанбе посадка мекунем. Коре накунем ки бо авторитети худтона паст кунем. Гап нест Асалҷон. Майли ҳама маячида ҳайрон шидастам. Чи ба Дубай не, Нью-Йорк не, дигар ҷо не ва имина Тоҷикистон мерем. Тоҷик мардум ама мешнасам, намеган ки туристи меқапан эзорат мепӯшонанд. Пацан, ту хиёл кардӣ ки мо ягон қилаему супергероем. Супергерои дар мамлакати худат супергерои буда Тоҷикистон ҳар як героеш ҳаста ки меқапан нигоҳ чикорат мекунад. Я чи тарсонди монеки. Хай май писти ягонта дай пармахмам тоҷикам. Ина расидем душанбеда. Душанбе сити. Я бори дига огоҳӣ мекунам ки авторитетуна пас назанед. Ман чӯ тагиш намода мерам ягон тест тайёр хӯрданӣ. Ман мерам ягон китобхона китоб мехонам. Чӯ тагианда таш намонда. Ман чӣ кор кунам худам тоқа мондам. И туристои хари ҳайвон қонунои душанберо намедонанд. И уродораи душанбе дафт када дар кора. Спецнази тоҷика статья сканда вазмина иҷа биёнаки. Ой, акамалеса ғалтиден, ёрдам дар кор нестай. Дарма мекунем ба муддати 10 сол бояд нафаҳмем ки спецнаи тоҷика задан чӣ гуноҳ. Акамалеса хеле 10 сол ман ягон каса назадам охир. Наканест расизм дар ҳам душанбеи таърифӣ. Меган дар китобхона иҷа любой намуди китоб аст. Бо дар таърих меган авицена тоҷик буда. ҳозир мерам ҳамаи китобои китобхонашонро дар рӯз тамом мекунам. Чияй? Худо шифот буд ҳадодаҷон. Чияй? Ҳичи не. Ман ҳоли шуморо ягон гапам нагуфтам. Чияй? Ман ягон ошибкаам накардам. Ман якум бора Тоҷикистон омадастам. Барои ҳамин гуфтам китобхона биём. Чияй? Чӣ тари гап зани? Додарҷон, ман та дар кор нагирифтам. Тарам дар ман кор наги касали хитармат. Чияй? Бере чига чӣ хеле гап зани? Мезани як ба як. Чӣ тари гап зани? Чия улай чи рӯзай чи улай чи гапа чия мезани як ба як чия ягон гап дори чия ягон гап зани и сағира шӯхира намебардоштай ана кайфда ки ҷо будай душанберем ҷои соз будай бо мо гаштем дар Россия пахат када. Салом алейкум акаҷон, бахшиш шуда ки дар инҷа пива хӯрдан мумкин неста. Шумо метавонед ки инҷа бихезед. Нахезам чӣ мешава? Мешавад ка дестам сумаш додагиай. Агар ман худам хати пивато дафтон мекунам. Маълум мешава ки ту одами сарсахт будай дар ин ҳолат қабд фахт. Ту ба фикрмай зиндагӣ сер шидагӣ. Так гандаи бад ки сарондӣ. Бахшиш акаҷон, бахшиш ҳозир ман ҳамаша ҳал мекунам. Ина ҳама шумо дар пиваи нав харидам. Кадом пиваи далбаёб? Ман обична газвода хӯрдаста будам. Ба фикрмай ҳама шаврмаи арзон дар ҳамин ҷаҳат. Водадаҳанӣ, ту одами оҳанӣ? Ҳава хич кадӣ. Ба гуфти худат ҳамин либосҳои ту чанд кило места? Ба фикрмай 100 кило ҳам зиёдай. Короче, агар килои оҳан 2 сомон боша, иямо ҳаволи кихмон мешава. Хейр рафтем оҳанхаракода мефурӯшем ша. Концов расидем душанбеда ҳоз мерам хонаи пайра қия. Вай я қади пастат ба мурам тамом радной. Ман намира дар оянда ба занӣ мегирам. Ки те? Маем Довуд Наташаҷон шинохти ман тамом тира дизидам ҳоли мерем туй мекунем. Салом алейки пацан чӣ қадар ҷани даволнияй? О бародарҷон хайрат ки омадие. Сағира ман тира гуфта будам ки иҷара Тоҷикистон неган. Тоҷик мардум қати вообще шӯхӣ накун. Битони дур бигар. Радной озодӣ буру тез дафши. Тоҷико шӯхира намебардоштиян. Тӯба кардам худои чӣ ҳолай? Сар формаи ман $1 миллион қариб неста. Ё бошанд мара дар металлолон ба сад смалиш кардам. Ман кандам айҷа патихонку. Наташаҷон ман тира халос мекунам. Исбе сари райма. Ту худат ки вообще-то? Ман капитан Америкаем. Не, ита боша ман капитан Тоҷикистонам. Ай шиносоӣ шудам капитани Тоҷикистон не ки ман бояд номошина ман кунам. Арӯси мара дар машин бор кардан бурдан. Аввал андеша баъд гуфтор. Ӯ арӯси тира бор накардан. Ӯ арӯста диздида. Ту чӣ хасани ман додувой кардастай? Ӯ пацану духтара нағз мебина. Барои ҳамин дар оянда мегираша. Чӣ фаҳмидӣ? Не ки арӯси ман розигиша надодагия барои ӯра гирифта. Короче ту вайда дар кор нести. Мара эси гӯш кун. Ё ман тира ҳозир дафт мекунам, ё худат дафт мешавӣ. Мужики биё як ба як мезанем.
окей, капитан Америка, همین کارای نالازم چی لازمه؟ بخیر بریم در سامالات بشینیم. چه خیلی کارای نالازم و عروسی من را دزدیدن برده. پیشکی بگم و عروس تیا باب نیتسای. تز که عروسا بفرورای ماشین. سلام علیکم подписчикای محترم. تدویسی на YouTube کانال خیچم وی کرد بودیم برای پیشروی در کانال подписаться کنید. برای خیلی رولیکا بسیار شیدنش بگیرین لایک بزنید. دستگیری شما پیشروی ما اگر همین ویدیو 100 تا لایک گرفت ویدیو نو بوم بروید. نگفتنمونه کلاخون چیکاگیرون که اگر ویدیو نو برومد تو دویدم لینش بیاید. ای هم گلاونش بگیرین در کامنتار بنویسین که ویدیو چه خیلی بود معقول توشیدگ یا نه. داوی